Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Барои шумо великои корейский пешниҳод мекунем. Велик бозори Хуҷанд гӯимам мешавад, дӯстони азиз. Инҷанда об ҷои оптимаш омдем. Мана, харидора аниқ бошад, агар марамат, видеоролика то охирша тамошо кунтон. Велико агар маъқул бошад, чӣ хелаш даркор бошад, харидор кунтон, дӯстони азиз. То куҷо ту до конца? До конца. Кадомаш як хел нархош, дар бораш маълумот, баъд секи ҳамаша нишон медиҳем. Ин арба аз асли мӯлки ҳай. Ин скриншот мекунам. Пулаш 600 сом сар мешавад то 1800 сомона инҳое. Скриншот мекунам, ҳар якчи нархша мегӯем. Скриншот ка WhatsApp мепатом. Ако ҳамин ряда ябо нишон тиҳем, чи ябо? Нишон дода гузаред. Мана, якум, якумаш чанд пул? Якум, дуюм, сеюм чанд пул ем ино? Ё 700, 750 сом ҳар хел. Ман, например, 700 сомон, а? 700 сом. Женский? Не. А. Мужской, рангаш просто сурх. А, гулаш будаса, ҳам гуфтаса. Ин дуюмаш 750 сом, ин ду аранзатра. Ин 650. 650. Инаш чи? Ин инам 650. Ин размер балон 26, а? Оҳан ми, алюмин? Алюмин, полностью алюмин арба. Ин чи? Ин 700 арзон мешавад. Инашам 700 арзон. Ин сета аманзатро 700. Ҳамаш алюмин, скорсо автомат. Ин 750 сомони ҳадин. Ҳастеш. Як, ду, се, 750 сомони. Ин чи? Ин як сафед, фиолетовый ду, сиёҳ се, 750. Ин чи? Ин 800. 800. Як, ду, се, чор, панҷ, шиш, ҳафт, ҳашт, нӯ, даҳта, 800 сомони. То охирашими? Ҳа, ин то охираши. Чанд пул гуфтӣ? 800. 800 сомони. Доставкаш ка? Доставкаш ка. 92 781 07 10, дӯстони азиз, номерои телефонашон. Дуюм қаторанда бо мана великоай, мана, марамат. Ин чанд буд ки? Ино 750 сомони. 8 ҳа, ин яъне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. То сиёе. Инҷа инвентар инҷа? То мана ин. Ин ҳамаш 750 сомони будааст. Ин мондагӣ эсна 650. Як, 650 сомони. Се, чорта. Чорта 650 шавад. 650 чорта будааст. Ин? Не, ин инҳо. Ҳа, ин неми? Фақат ин серебро. Ҳа, сереброш. Ин чанд буд? Ин 850 инҳо. Мондагӣ Размер балон ҳамаш 26 а? Просто алюмин автоматаш фарқ мекунад. Баъзеш просто, баъзеш алюмин. Скоросташа? Ин чи? Инҳо 850 сом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 таш. 850. 850 сомони. Боз арзон мешавад. Камака арзон карда метиҳад. Хулас, савдо карда мегиртон. Савдо мегиртон. Ин чи? 850. Иншам 850. Ин шохош, скоросташ автомат. Хулас калом, велико ҳама корейский, ҳамаш гаранташ ки, мена, дӯстони азиз. Боз занг мезанатон, во соҳибаш ки муомила карда мегиртон. Мана, апешошон. Ҳамун скоростон камакак фарқ мекунад, тамом. Дига чиз ҳеч фарқ намекунад. Так, ин тараф чи? Ин тараф. Ин чанд буд якумаш, мана ина? 700. 700 сомон. Ин сиёҳ 700. 700. Мана, инам 700 сомон будааст. Вилкош алюмин, скорсо автомат. Ин сурх 900 сомон арзон мешавад. 900. Ин арзонам карда метиҳем, ҳам доставкашам ҳаст. Гам нест. Ҳам занаго мешавад, ҳам мардако ҳам шуда мегирад. Ҳар душман шуда мегирад. Сурх рангаш фарқ намекунад. Ин чанд пул ки? Ин блэкат 1300 сомон. 1300 сомон. Доставка дора ина. 92 820 5 аёдан биромдад. 92 781 07. Аҳа, 781 07. Инаш 1200 сом, инам дисковый. Скорсо автомат. Гам нест. Дата чархашай. Минешанда 11 чархашай. Нархаш? Нархаш ина 1200 сом. Ин блокировкаш ам? Блокировкаш ай мана. Ана блокировкаш. Ин чанд буд? Ин 1100 арзон мешавад. Бо доставка мекунам. Инашам 1100 сом. Инаш 1300 сом. Двойной тормозаш буда ина? Ин жидкость, ин 1400 сом. Доставкаш ки. Ин 27 1500. 1500 сом. Ин ҳама арби калом алюмин. Скорсо автомат. Размер 29. Ҳафта пушташан, сета пешан, скорсаша ҳам дисковый. Дискош се қабата. Нархаш 1700 сом. Ин скорсош. Хуллас калом, харидор бошад, марамат. Ҳама арби калом қадошон 1,90 баланд бошад, ҳамин арби нағз. Гам нест. Ин тарафанда барои одамои калонсол ҳай. Ин размери балонаш 24 будааст. Чанд буд? Ё 650 сомони. 650 сомон. Ҳар душам яхел нархаш? Ҳар душам яхел нархаш. Скорость чандта? Скоросташ датаи. Ино ҳам мехе? Ино нархаш 700 сомонӣ. 700 сомонӣ. Инам хуш бехранкша. Ин чиста ин зӯр ҳай мекунам гӯн агар ҳамин. Ҳамаша корзинкаша. Ман ин арба Нархо нархоша гап зад нахоҳ ино. Ҳам ин ба корзинка зидаги ин ҳошман зада метим. Ягон проблем. А ин ҳам корзинка нест, корзинка зада метиям. Корзинка зада метим. Чанд пули? Ин 850 сом, инаш 1100 сом, алюминий. Не, инаш 1500. 1100 сом. Инаш чи? Ин 850 сом, инаш 750. Ҳар ду ин бошад 750 сомонӣ. Мана ин чӣ хел? 750. Ин велики чӣ хел? Ин германский. Чанд пул? 750. Арзон карда мети камутун бу. Мана ин арба оз навомиги. Xo'p. 50 сом. Нархаш 750 сом, нав випскен нав будааст. Ин қад мешавад алюмин автомат. Дискаш се қабат. Гавнез. Багаж, корзина ҳамааш фул комплект. Гавнез. Мана. Ин чанд пул? Ин 600 сом. 600 сом. Доставкаси. Ман ин тарафа ин тumi? На, ин тараф будааст мана. Мана ин қатор, мана ин қатор андар дигар ҳамаш 480 сомонӣ оҳан. Скоши прасо инҳо. Ин кадомаш мақбул кунад скриншот ка партон, ҳамаша мефисонем доставка. Агар худи ҳамин рӯз агар харидор бошад, территорияи Хуҷанд доставкаш бесплатный ташкил мекунанд. Дигар ҷоҳоям бепул. Дигар ҷоҳоям бепул буд. Душанбе, Қурғонтопа, ҳама ҷо, куҷое ки набошад. Оптовикҳо бо арзон карда метавонад, 10 та 20 та харад. Агар ҳамин ким 20 та харад, якта Элёрков подарка. Гам нест мана. 20 та харидаги одам якта арби детский подарка. Гам нест мана. Ҳар якчи видео мекунӣ. Гам нест. Фурӯхтаги ин Элёрков бепатоем ҳам бо ҳамфон нишон медиҳад. Марҳамат. Харидори аниқ пуштунага занг задан мегиртон. Плюс масъалаи доставкаша барои шумо ташкил мекунад. Любой ҷои Тоҷикистон доставка доранд кӯзен. Фақат харидори аниқ дар кор. Тамом. Ким 20 та гирад, гап ҳамин. Якта Элёрков подарка. Сони 20 та гифтиги одам якта арби детский подарка. Мана ҳаминҷа як гала велик, ҳамаш корейский велико. Алюмин, оҳан ҳамаш аралаш. Фақат харидори аниқ дар кор тамом. Оптовикҳоям мефурӯшанд дӯстони азиз. Оптовикҳо бо арзон ҳам када метин. Гам не. Якта дута гифтиги одама камакай арзон, бо бисёртар гиртон, бо бисёртар арзон карда метиҳанд. 92 781 07 дава занг зада ҳамин одам ки муомила карда мегирад дӯстони азиз. Марҳамат. Ҳамаша дар борааш маълумотча додам ҳозир. Харидор кун то мешада кун мана. Бемалол.